ассалому алайкум ба ҳам мардуми муҳоҷир, ба ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорен. Чанд қашид видео напартофта будем, ҳамин рӯз ажда доштем, барое ки бисёриҳо савол меоданд ки карантин мешава, рейсҳо парвоз мекуна ё ки намекуна, ва морам хостем ки дар ҳамин рӯз чӣ хел ки медоне карантин сар шудагиай. Ва дар видеои пештарам гуфта будем ки бале карантин мешава ва зарарша ба рейсҳо намерасона ва рейсҳо парвоз кардан мегиранд. ва нафарое ки билет дорен якумда, панҷумда, ҳафтумда беташвиш, ягон грамм ташвиш накашен. Ай тарафам самолётҳо парвоз мекунанд, мераванд ва аю тарафам омадан беташвиш меоянд. дар аэропорт рамадед ва қарор дорем. чӣ хеле ки дар аввали видео нависта будем ки бисёриҳо занг мезананд, мегӯянд бародар ягон документ надорем, чӣ хебурем. ягон документ надошта боше, бигем ки раҳи хубтараш возвращение гирем, метавонем ки биёед свободно беташвиш. документам ки пурсидан возвращение нишон метен, мерен. ҳамихе биёем. вақти дарда дуромадан да ҳама вақт проверка нестай. ҳолатҳое ҳастай ки бигем проверка сахтай, ҳолатҳое ҳастай ки вообще проверка нестай. биёем ки проверкаам ки кардан, ай ҳама хубуш муомила, қатиш суҳбат мекунед, гап мезанед. вақте ки мақсад гузаштен, баъд регистратсия таможнира гузаштанда шумо патент надорен, регистратсия надорен ё ки мигратсионка надорен, ин сабаб намегардонанд, далчи мерен. главния ме аэропорта дуромадан. нархи навои билетҳо я 2-3 рӯзи охир то соли нава аввали моҳу охири моҳ билетҳо қимат шудагиай. ва номерон мабуда ҳамҷа мемонам. кадом нафаре ки дар раҳи дурай телефон куна, ҳаракат мекунем ки билетҳошона бигирем арзонтар. байнои моҳ да арзонтарай ки ҳамворам гирифтаистиян ва аввалу охири моҳ даже аввали декабр мепурсанд 14, 16, 18 ҳазорай. варианте ки ай ҳама арзонаш бигем одамо да гирифтаистем, пересадка қатия ки дига шаҳрҳо мераванд 2 соат, 5 соат, 8 соат, чанд қай ки соаташ зиёд шид, ҳамоқа арзонтар мешавад, то 10, 11, 12 ҳазора билетҳошона гирифтаистем. ӯзбекистон боша, ози ӯзбекистон хати невигидни ғаллест, хай ҳамунҷо да зиндаӣ кунанд, бираванд мешава через ӯзбекистон тоҷикистон раванд, бигем ки лучи пересадка хати гиранд, ӯ арзонтаршон меқалда ки ӯзбекистон ай 8 то 15, 18 ҳазора харидаистиян. ва нафарое ки возвращение дорен, через ӯзбекистон рафта наметонен. пересадка через Россия боша, метавонед ки парвоз кунед. душанбе дастрош инда 16, 18, 20, 21 ҳазор ва имрӯз пагада намеояд, амрам 2 рӯз 3 рӯз баъд меояд. ва ин нафаре ки мебинед, падар май гуфти ҳам гапҳо 3 моҳ пеш омада буд, дар ҳамин аэропорт бо худшам 1 моҳ кор кард. иншаллоҳ ки ирӯз билетиш гирифтагем рамадед ва воронеж душанбе ки самолёти урал ай ки ҷои Россия бошад духтар намеспоре. ва падар гуфти он гапҳо бо худтон дар бораи ҳамин корум ягон чӣ мегуфтем. як моҳ ҳамҷада кор кардем, вазъият чӣ хел буд, проверка чӣ хел буд, ягон чӣ мегуфтем. ассалому алайкум бародарони муҳоҷир, бародарони дур аз ватан дар ғарибӣ. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. чӣ хеле ки Абдуллоҷон гуфтак, 3 моҳ пеш билетам гирифта буд, ай душанбе через Ташкент Москва омадам. ҳамиҷа хабаргирӣ Абдуллоҷона хай 3 моҳ истодем ҳамиҷа, барои ки хай 2 сол буд надиде будемуш, қариб 2 сол шуд ки дар ҳамин Россия буд. ва билетам гирифт, соқ саломат омадем ҳамиҷа, хай дар квартираш якҷоя будем. хай ҳама кору борош бо хабар мешидам, ҳама вақт насиҳатш мекардам ки бачам коре кун ки дар ҳаққи муҳоҷиро, дар ҳаққи мусофиро хиёнат накунӣ. ҳамин чӣ хеле ки мегӯянд ки ҳамин нуни қоқ бихӯру вақтат хуш боша, ҳамун насибат мекунад. меги 5 панҷара дар даҳад ки дохтӣ, худованд насибат намекунад. барое ки дуои муҳоҷир агар дар ҳаққи дуои бад куна, мегӯянд ки дуои муҳоҷир тири ба нишон мераса ҳамун хелай. барое ки ай сар тобегаҳа кор мекунанд, дар стройкаҳо дар ҳар ҷоҳои вазмин кор мекунанд, ай сар тобегаҳа ба 1000 ё 1500 рӯзи коришонай коре кун ки ҳамин
дуои хайрша бигирӣ. Фақат насиҳатам ҳамин аст. Як моҳ дар ҳамин аэропорти Домодедовам кор кардам, сменаи начноида. Вазъият хай ҳар хел буд. Рӯзе мешид ки проверка сахт мешид, милисо се худи ҳам даромади аэропорта проверка мекарданд. Ҳар як нафари дуромадагиро мегирифтан, проверка мекарданд. Хай баъзеша штраф мекарданд, дар ҳамҷош баъзеша отдел мебурданд. Автобусҳо қатъи нигаҳ мекардам, меоварданд аз спецприём, нарушникҳо задагӣ мегирифтанд. Ҳар як муҳоҷирда якта офисер нарушник задагӣ дуруи самолётда роҳӣ мекарданд. ҳамин вазъиятҳоро ҳам дидам. Инака ҳозир худам амирӯз билет дорам, омадем, ягон милиса нест, ягон проверка нест, соқ саломат дуромадем, ягон проверкамон накардам. Хай ҳар хел, ҳар вазъият ҳар хел аст. Яке агар дар ҳамин тоғришон ки биғалтӣ проверкат мекунанд, хай нигаҳ мекунед, ҳамин бинӣ ки ҳамин ҳастай бо як раҳи дига хати мераи охир. Хай дигар вазъият ҳамин хеле, хай соқ саломат инака билетмон гирифтагӣ айҷа Воронеж, ай Воронеж Душанбе соқ саломат дар самолёт ки бишинем, бо сёмка мекунем, вазъиятам мебинем ки дар Воронеж аэропортда чӣ гуна, чӣ хел проверка, чӣ хел вазъиятҳо аст. Бо соқ саломат дар самолёти Душанбе бишинем, Уралская авиалиния Душанбе парвоз мекунад, бо уҷорам сёмка мекунем, мебинем вазъията. хай худованд нигаҳбонтон бошаву барори кортон буда, худованд соқ саломат ҳаматона ба ватан рафтантона насиб бигардонад. Штонам будем гуфтем гапо ки хела дилам ба қувват буд, гуфтем гапо сту мехонаду. Хай бо иншаллоҳ ки хай ки бачам дар ҳамин роҳи ҳаққи кор кунӣ, дар роҳи дурусти кор кунӣ, барое ки дар ҳамин ютуб мебинам бисёри як мардҳо ҳам майлуша, бисёри ҳамин занако, духтарои ёш, тоҷиканд бечоро омадиянд, кор кардан натонистиянд, билет гирифтан наметонанд. ҳамин коре кун ки ҳамин як саҳми хита бирасон, ҳаморо билет бигир, ба ватан роӣ ки беҳтарини кор ҳамин аст. барое ки дур ай ватан бисёр хору залил шудан, бисёр мушкил айда, ҳар як шахс худаш ҳамира ҳамин эҳсос кунад, дардша мефаҳмад. ҳамин коре кун ки ҳамин як ятима, як бепарасторай дар ҳамин муҳоҷират билетиш бигир, ё ки билетшам ки наметонӣ бира ёрдамш ки пулиш ёрдам мекунӣ, молӣ ёрдамш мекунӣ. иншоаллоҳ ман ҳамин мисол дар ҳаққи ту розӣ мешавам, худо ҳам розӣ мешавад. хай ки насиҳати ман ҳамчун падар ҳамин аст, дигар боқӣ ҳаматона худо нигаҳбон бошад. ва як чи дигар нагуфтанам ола ки и бародарда салом алейкум акаҷон, хубем тенҷен? И якада чӣ хеле ки медонем номероем ки мемонум, эмомҷон ҷавоб метиҳа. ва и бародарда шашум числода жуковский клуб харида будем. имрӯз гуфтем гапо аэропорт мерава, рейс я 10 рӯз пеш атминӣ чидай ва ира хабардор накардем, гуфтем гапо ки айби мо шида буд. ва я бало када ҳамин рӯз ҳамин рейси падарам да аҷоя билет гирифтем, ша перестатка қатӣ. акаҷон мақсад хела убитка идем ки ӯ аэропорт рафтем, вай ӯ аэропорт иҷа омадем. духтаринаи ӯ самолёта дар кор буд, ишда дар кор нестай. чӣ гуфтани яка мақсад агар ягон чӣ боша мо назорат карда метонем. тоғри аҷси буд да насиб буд, дигар насиб гирифта намешавад. таваккалш ба худо. мақсад ҳами ҳамдигарфаҳмӣ шава мешавад. баъзеҳош мегӯянд ҷавоб наметиҳем, мақсад занитем ё ки бисёр занг мезананд ё ки ҳолатҳое мешава, ҳамаша барназар гиранд ки мо барқасд намекушем ё ки барқасд намебардорем. ва барои мардуми муҳоҷир, барои мардуми ки видеоро тамошо доранд ягон чӣ намагем? салом алейкум ба бачаҳои ғариб. мо хидмат дар ғарибӣ будам, мефаҳмам ғарибиро. парвардигор соҳ саломат ва пеш падар модар бираванд. бачаҳои рамезки чӣ яка? бачаҳои рамезки гап нестай. ҳама каса сарбаланду хонаобод бошанд. боше.